ҳамдёрон азиз 20 августи соли 2024 қарор дорем дар боз як лимонхонаи Абдуқодир додарамон. ин ҳозир мепурсем, Абдуқодир ҷон, ин лимонҳоро каш мошинонде? 20 апрел ба биогумус шундем. 20 апрел бо биогумус шинонде? Биогумус аз ки гирифте? аз Назир Хуҷа гирифте. ин яксола лимон аст. худо хоҳад соли дига мебандад. Иншоалло гул доштан, лимон доштан, мо чиндем гирифтем шумо. ки қувват накунад. Гулу лимон дошт чиндет гирифте. Акун гӯед ки ман ҳамин ҷуворо чи барои чи ман инҷа ҷувори калон ҳасту бо инҷам ҷувор гирифтед барои чи? ин ҷуворо временям барои ҳамин решаки майда ҳаст. Мо метем барои ҳамин бо қарибаш бихра, осуса ки памшед решаки дави, баъд ё гур мешавад, баъд ҷувор мобайн мешавад. инҷа ҳозирашро оба инҷа мехӯрад ва баъди 2 сол ки реша ки навда калон шуд, реша калон шуд, ҳо аз инҷа да пора да инҷа мерезед, баъд пора мерезед, баъд оба инҷа пур мекунед. Чизе ҳаст инҷа мешавад. Бигӯед ки барои чи дуртар накардеду ҳамин ба қадди навда кардед? Реша майда аюлака. реша яъне шумо гуфтагед ки чӣ қадар навда биёяд, реша ҳам қадар мебиёяд. Бале, ин ҳозир бо хат. Бо камтар памш кардем. Назир Хуҷа кани гап занед? ҳамин савола бисёр метиҳанд ки ҳамин ҷуборои лимон бояд чӣ қадарӣ бошад. Мо аксарияти одамонро мегӯем ки ҳамин паҳноӣ чӣ қадаре бошад, ҳам қадар бояд бошад. навда гуҷоида бошад. Бале, навдаи паҳноиш А, чӣ қадар бошад, ҳамин қадар. Ҳозир ин ба худаш туғри аст. Сабаби асосии ино ҷубор карданаш оба эконом кардан. Ҳозир шарт нест, реша майдатар аст. Лекин айни ҳолам хаёл мекунем ки оля майда бо камаки дига паҳм кардан дар кор ки тезтар афзоиш биёрад. Реша аз сабабе ки лимон фикри манда ҳолам реша ҷубор тангтар омадааст, ҷубора инстар гирифтан дар кори фикри манда. камаки дига мақсад биогумусай поруа чизе боша Рехта- мерезану айҷа чапа мекунам. чапа мекунам вобаста ба ҳамин паҳноӣ. ин савол Абдуқодир ҷон фаҳмидӣ? бисёр савол мешавад. биогумуса дар даруни анами ҷубор мерезӣ, ҷуборта мегирӣ, пур мекунӣ, ҷубора як ваҷаб дуртар мекунӣ. Дурусту гуфтам ман? Бале, бале. ва оба метӣ, чунки решаҳои ин давида меравад. ҳозир решаҳоша ҷои давида надорад, чунки инҷа аллакай офтоб мерасад, хушк аст намебе. Осуста уже чӣ мекунад? Ҳозир ман он қадар ҳозир дар байни 6 моҳ 8 моҳ мумкин ки биогумуса кам дохтагиянд, ягон камбудӣ ҳаст ки 20 апрел шундем. Чанд мошин? афзоиш майдатар аст. ма июн, июл, август 4 моҳ пеш ино дедам ина. 4 моҳ пеш. айда калоноша мо мебинем да 4 моҳаш калонтар мешавад. хай мумкин намедонам сабабш дар чиане ки Не, мо маслиҳат метиҳем. дуруст аст, лимон ба хвати хушрӯай. Хай лекин мо ба ҳар ҳол маслиҳат метиҳем ки ҳамин хел биогумусро рехта равад ё поруро даруни анами ҷувори кардагиаш, баъд баъд айсиш гирифта ин тараф пур кунад, ҷувора дуртар кунад. бале. баҳори оянда ё ҳамин ҳозирам фарқ надорад. ҳозам кунад мешад ки реша то тирамоҳ бо давида мера. Агар пору муҳлати андохтан дошта бошад, биогумус надорад. Тобистон, зимистон мумкин аст. Баъд савол бисёри саволо мо да метиҳанд дар тагои комментария менависанд ки ҳамира чӣ қадар бишнонем. Ман аксарияташ да аз 3 то 4 мегӯям. Чӣ қадар дур боша, ҳамин қадар дар гирди лимон гаштан, тамошо кардан, абреска кардан, камбудиҳои лимон, дарахти лимона дидан хуб мешавад. Вақте ки лимон 2 сола 3 сола мешавад, паҳн мешавад ва байнишда шамол то намехӯрад. бале аксарияти ҳашоротҳоро ҳамин шамол мебарад. Бале. Мебарад. Баъд баландиша бисёр савол метиҳанд ки чӣ қадар бояд бошад. Тамошобини азиз, баландии лимон аз 4.5 то 5. дарахта аввал да метоне ки майда бикунӣ. Траншера як намуде соз кунӣ ки оянда калон шид баланд кардаш бутонӣ. Ранги дамп кирад. хай бо чӣ савол мешавад? ани мобайн порура чиба партофтед? барое ки оянда ҳамин пору шавад, пӯстаду пору шавад. Ин мусор рехташ овара кунем. мусори ҳамин Ин мусор нест. Ин хазон ай. хазон. Хазонои ҳамин алафай беҳтарин пору ай. ҳатто ки ай поруи говдам и баланд ай. хӯроки растанӣ и пӯсида ай. Пӯсида. И тез мепӯса, ҳам азоти замина бақувват мекунад. гумус. бале. ҳам гумуснику бениҳоят хизмати хуб мекунад. агар дар даруни и бо кирмак боша, биогумуси хуб истеҳсол мешавад. ҳатто ки устод агар ино имконият дошта бошанд, порура мерезану мо ҳамиҷа кирмак сар метиҳем. Кирмак сар метиҳем, ҳам мақсад
кирмак ҳам кор мекунад, ҳам гиёгумса дар ҷои ҳамин чӣ تیار میکند тайёр мекунад. نه اپینسینی این خود آوردگی اپلسین از من آوردگی امید بله این نشنامه شیخ خوشروی کو ин такша чӣ ба чӣ кадаи? Барои қад бикашам? نه تقیه من خودشون تا درست بود کالتا هم دوران عزیز اپلسین رو امان خریداری کرد چند تا خریدید سه تا خریدیم همین رو هر سه قطور یا تاشید هر تاشید یاتش این اپلسین رو از من خریداری کرده خیلی امسال بو خریداری کرده میتونید باز ما میبریم خدا خواهد اپلسین ترکی Ака Абдуқодир, шумо ин апелсина дар байни ино кориде ай ин қаламча мекунед ё пайванд кардани мақсад чи ай? ира мақсади мо овардем шумо дем ки ҳамира бинем нашонамошу ҳосилаша чӣ хелай ҷо дорем барои як танши дига ҳам хеле агар ки туғри гирифт хуб шид ҳам хеле лимон намекунем ҳами апелсин як танши дига یک دیگه لیمون خونه نه اپلسین خونه میکنید بسیار کاری زور خیلی از пайванд ай бигире пайванд кунед намешавад? мешава хай тайёр шудааст бо хубтар пайванд мешавад خیلی عبدالقادر جان با شما یک جان تشکر موفقیت ها با شما آرزو میکنیم انا کنی یک مرتبه دیگه як чизи дига бигум ки Гап занед? ҳамин мардум ҳамин чиза бовар кунед дар мегирунад. Месӯзонад. Як поруи беҳтарин барои замин аст. ҳаминро мегиранд, дар мегирунад, месӯзонад. Мешавад ки оварда ба мисли ҳамин бародар партована замин шуда серғизо. انا همدیران عزیز این یک نظر خوجا این یک از بیوگم پرورهای پیش جمهوری است و از روی تجربهش میگوید که همین علفهایتون رو نسوزانید و در یک جو جمع کنید پوسونید با شما پرو شود درست گفتم من بله بله. یا که در زیر درختتون پرتوید خودش در اونجا پوسیده پرو میشود همدیران عزیز اینقدر هم قدر ما گپ میزنیم با شما یاد گیرید جوان ها یاد گیرید در پناه خدا باشد خدا نگهبان شما باشد